мардакое ки мақсад занҳоро меёранд дар ҳамин Россия барои 10,000 15,000 рубльшона эконом кардан дар комнатаҳо ҷо мекунанд зану кӯдакошона. Вақте ки зан ҷанҷол кард бига ки ту номус надорӣ ки маро ҳамиҷада ҷо мекунӣ, бо зана гунаҳгор мекуна ки ту саг бар ин меҷа ки. бале услуби нек ки гӯед ман розӣ нестам аз он бародарое ки умуман ин кори нодуруст аст ки дар як комната иҷора мегиранд. ҳамому чиш умумӣ ҳаст, ошхонаш умумӣ ҳаст. ҳазору як одамои ғайри тоҷико бо дигар миллатҳоям зиндагӣ мекунад. дар ошхона зани шумо рафта ҳамроҳи онҳо таом мепазад. як ҷои ғусул мекардагишам умумӣ, ҳоҷатхонашам умумӣ. зан алоҳида рафта душ карда мебиёд, мардак алоҳида. дар дохили хонаям бачаҳошон будааст комната намешавад баъзе гапкоро мерафтен ҳамом. Накунед он ихе кор, як хонагӣ аренда гиритон. Аллоҳ метиҳад намози таҳаҷҷуд хонед, дуо кунед, камтар ҳаракат кунед мешад охир. Хел накунед он бародаро, сахтӣ накунед то ин масъалаҳо. ҳатман хона алоҳида дошта бошед. як хона ва бародари домод, бародари шавҳар хатиам зиндагӣ накунед. шавҳар рӯз ба кор мемонад, бародараш занаш кади зино мекард сар рӯз. то мекунед ихе корҳои карда, накунед он хона занатон эҳтиёт кунед он бародаро, на ба падаратон бовар кунед, на ба бародаратон. занатон эҳтиёт кунед он. Хел обшияга намонтон пеши мардум.